ассалому алейкум ҳамёрон азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурва боғ. Имрӯз 12 апрели соли 2024 мебошад ва ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам ки чӣ хел ана дар ҳамин вақт аллакай дар тарафҳои Қурғонтепа, Кӯлобу ин тарафҳо аз гузаштагӣ аст ваям кардан дар кор. Ана бинед ки наҳодаҳои ангури мо як ваҷаб шуд. Як ваҷаб. ҳамин вақт ҳамин амалиётро кардан дар кор. Албатта мегӯям ки дар вилояти Хатлон аз ин дарозшудагӣ барвақтара кардан дар кор ҳозям кунед дер намешавад. Яъне сарбории ҳамин ангурро мо бояд ба як меъёр биёрем. чӣ маъно дорад? Ман дар ҳамин мисол ман гап мезанам. Ана аз ҳамин як чашмак дутта буромадагӣ, якта дутта. Инаш ба қувват хуша дорад. Инаш майдатар, инашам хуша дорад. ҳамин майдашро меканем, мепартоем. Инҷа мебинем ана якта майдача дорад. Инашам меканем, мепартоем. Мегузарем инҷа. Инҷа мегузарем ана дутта, ана якта дутта. Яктамиро мо кандан дар кор. Ана инаш ба қувваттар. Инашро меканем. Инашам мебинем хуша дорад, инашам хуша дорад. Инаш майдатар. Инро меканем, мепартоем. Ман ин умуман дар кор намешавад. Ҳамин 1, 2, 3, 4 то он дафъа 1, 6 ҳафта аст. Ин майдашро меканем, инашро ҳам меканем, мебиёем инашро. Ман инҷа якта майдача дорад. Инашро ҳам меканем. Баъд мегузарем инашро. Мана якта хуша дорад, ҳатто дута хуша дорад. Инро ду хушашро баъди гул афромадан кадом хушае ки нағз бордор шудагӣ аст мемонем, дигарашро канда мепартоем. Инашро меканем. ва хулас ҳамхел тамоми дарахтро мо тоза мекунем. Якташро мемонем, якташро меканем. Якташро мемонем, якташро меканем. Ман ҳамин амалиётро шумо бояд ки дар токҳоятон иҷро кунед. Мана якташро кандем, якташро мондем, мебиёем. Ман ҳамин майдачада ҳеҷ ка дар кор нест. Инро мо ҳатман мегирем, мепартоем. Инаш дута аст. Мана якташро меканем. Инашам дута аст. 1, 2. Мана якта ба қувват дорад, якта майдатар. Майдашро меканем, мепартоем. Мебиёем. Мана хуша дорад. Инашам хуша дорад. Лекин вақт канда ҳатман партофтан дар кор ки ин дарди сар мешавад ба шумо. Ин ҷангал мешавад, бисёр мешавад. Ангури шумо сари вақт намепазад. ин ҳамин ҳамаш хуша дорад. Ангури шумо сари вақт намепазад. ангури шумо овак мешавад вақте ки бисёр шуд, касалманд мешавад вақте ки ҷангал шуд. мана дидед канда партофтаде ман. мана хуласи гап ҳаминоро ҳамашро мо бояд риоя кунем. мана ин майдакашро канда мепартоем, дар кор нест. мана ина бинед, ин дар кор нест. баъд мебинем мана инаш дутта дорад. мана инҷа мебинем дутта дорад. дидед, мана инам дутта дорад. ҳамино ҳам боли бо як бори дига мекунем, мепартоем канда. ана ҳамин амалиётро бояд шумо ҳатман иҷро кунед. мо баъди борону ин ангурро ҳатман дору мезанем ва ба шумо нишон медиҳам. ҳамин хел шудагӣ бошад. аллакай 2 грамм фаликурро дар 10 литр об омехта кунед ва аз болояш моспиланми, нурелдеми, зелегми ва ё ки дигар доруҳои зидди ҳашаротро илова карда 10-15 грамм дар ҳамон об ҳатман инро аллакай кор кард дар кор ки касали антрагноз нигоҳ карда намешинад ки кай мо дору мезанем. вай ҳатман касал мебиёяд. дидеда ман канда шитем. мана ҳар якташро яктакашро канда шитем. дар кор нест. инашам дар кор нест. мана дидед чӣ қадар хуша дорад. ман канда партидам бе ягон дудилагӣ. мана ина бидед тутта инашам калона. ина хуша дорад. дидед бе ягон дудилагӣ канда партидан гиред. ҳамин будагиш агар
خدا این را خلق کند اگر از سر و گوشمان انگور زیاد می شود. من این به کی در کار است؟ این ده هیچ که در کار نیست. این نمی قوه زیادی میخورد تمام. من این معده چهارکو رو توزه میکنیم حتما. انا همجوران عزیز، انا ما یک خمتوکی سردستکی کردیم. انا همجوران عزیز، انا این عملیات رو حتما شما در انگورهایتون اجرا کنید. من اینش انگور دارد، اینش ندارد. هرچند کلان هم باشد ندارد، ما انا نداشتگش رو کندیم. اینش هم دوتا بود است. خیلی خلاصی گپ بگمانم شما فهمیدید. و همین در پناه خدا باشد. خدا نگهبان شما باشد. معقول شدگی باشد. یکان لایک کنید، پدیلیت کنید، دیگران تماشا کنم.